варзишгоҳи марказии ноҳияи Ванҷ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон қабои идона дошта аз баракати ҷашни ҷаҳонии Наврӯз симои худро комилан дигар намуда буд. Бахшида ба ҷашни Наврӯзи аҷам сокинони меҳнатқарини ноҳия омодагии ҳамаҷониба дида, дар ҳар як гӯшаи он наврӯзгоҳҳои ҷамоатҳои деҳот, иdoраву муассиса ва корхонаҳо дастранҷи хешро ба намоиш гузоштанд. Зеро омадани Наврӯзи ҷаҳонӣ мужда аз соли нави ниёгон буда бузургтарин ва машҳуртарин ҷашни мардуми миллати тоҷик мебошад. Ба ин хотир дар базмгоҳи сокинони ноҳияи Ванҷ дастранҷи ҳама хоҷагии халқи ноҳия ки дар зарфи 31 соли соҳибистиқлолӣ ба он мардум ноил гардиданд ба намоиш гузошта шуданд. Дар ин рӯз ба унвони ноҳия ба пешвози меҳмонон бо доир кардани доирабазми хоси мардуми Кӯҳистон ва замзамаи суруду таронаҳои мардумӣ ҳайати меҳмононро дар даромадгоҳи Наврӯзгоҳ хуш истиқбол карданд. Раиси вилоят ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нахуст аз дастовардҳои варзигарони ноҳияи Ванҷ дида намуд ки дар замони соҳибистиқлолӣ чандин нафар ҷавонон дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ мақоми чемпиониро соҳиб шуда парчами давлату миллати Тоҷикистони соҳибистиқлолро баланд бардоштанд, қобили таҳсин арзёбӣ шуд. Расму русуми сокинон ва занони ҳунарманд низ як гӯшаи ҷашнгору зебу зинат мебахшед. Дар ҷашни Наврӯз бо унвон таомҳои мардумиро омода ва пешниҳоди сокинон гардониданд ки ин аз эҳё гардидани ҳунарҳои мардумӣ дар ноҳияи Ванҷ шаҳодат медиҳад. Ноҳияи Ванҷро аслан бо меваҳои шаҳдбору лазиз имрӯз сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон мешиносанд. Дар ин рӯз бахши кишоварзии ноҳияи Ванҷ вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон дар намоишгоҳ дастранҷи барзгаронро ба намоиш гузоштанд ки гувоҳӣ аз рушди ин соҳа дар вилоят шаҳодат медиҳад. ҳайати меҳмонон аз дастранҷи деҳқонону боғдорон ва масъули ранҷи муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи Ванҷ ки маҳсулоти хушконидаи хешро ба тамошо гузоштанд, баҳои баланд доданд. ҳунарҳои мардумӣ ва маҳсули дастони оҳангарон ки барои пешбурди рӯзгори мардум ва марди деҳқон дар айёми кишту кори баҳорӣ лозим мебошанд, дар наврӯзгоҳи ҷамоат ба чашм мерасид. Гуфта шуд ки анъана ва суннатҳои неки наврӯзӣ дар давоми умри чандин ҳазорсолаи худ аз имтиҳони таърих бо сари баланд гузаштанд ва ҳамчунон то ба замони мо бо тобиши рангорангии худ омада расидааст ки ифтихори бузурги миллати тоҷик мебошад. Дар ин рӯз ҳама бо як омодагии хуб ба чорабинӣ омада масъули дастранҷи занону бонувон, ҷавонону гулдухтаронро болои хони Наврӯзӣ гузоштанд ки дарака серию пурии сокинон башорат медиҳад. Дар чорабинии модарон ба омода кардани ошу боқлугин ки дар ҷашни Наврӯзи ҷаҳонӣ омода мешавад, як гӯшаи чорабиниро зинат мебахшид. Гулдухтарон дар як гӯшаи базмгоҳ ба пухтани суманак ки рамзи Наврӯзу баҳор аст, шодию хурсандӣ доштанд ва гирди деги суманак шерхонӣ мекарданд. Дар Наврӯзгоҳи Ванҷ ҳама оинҳои ҷашни ҷаҳонӣ аз қабили арғамчинкашӣ, хурӯзҷанг ва гӯштингирии наврасон бозгӯи таърихи қадимадоштаи Наврӯзро фаро мегирифт. баъди тамошои дастовардҳои аҳли заҳмати ноҳияи Ванҷ, раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аз номи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии вилоят хурду бузурги ноҳияро ба ҷашни ҷаҳонии Наврӯзи фархундапай самимона шодбош гуфт. зикр намуд ки имрӯзҳо сокинони вилоят ин ҷашни мардумиро бо шукӯҳу ҷалоли вижа ва риояи оинҳои ниёгон дар фазои сулҳу субот таҷлил менамоянд. ба намояндагӣ аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси кумитаи рушди сайёҳӣ Муминзод Камолиддин бошандагони ноҳияи Ванҷро ба шарофати соли нави аҷдодӣ ки бо эҳёи табиат ва оғози кишту кори барзгарон рост меояд, аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон самимона шодбош намуд. қайд дошт ки бо сайю талошҳои пайгиронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иди Наврӯз дар миқёси кишвар ба таври васеъ таҷлил мегардад. раиси ноҳияи Ванҷ низ дар ҷараёни баромад ба ифтихори ҷашни Наврӯз аз таърихи тай кардаи ин ҷашни кӯҳани мардумӣ ёдовар шуда қайд кард ки аз Наврӯз то Наврӯз дар ҳудуди ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон як қатори иншооти мухталиф бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтанд ки дар беҳтар шудани сатҳу сифати зиндагии мардуми ноҳия мусоидат кард. Сипас барномаи таҳия кардаи аҳли санъату фарҳанги ноҳияи Ванҷ ки бахшида ба ҷашни Наврӯз омода гардида буд, манзури иштирокчиёни ҷашни ҷаҳонии Наврӯз гардид. Нимаи дуюми рӯзи 21 март бошад, мусобиқаи гӯштини миллӣ бо иштироки ҷавонпаҳлавонони ноҳияи Ванҷ сурат гирифт ки паҳлавонони ноҳия то дергоҳ майдондорӣ намуда хотири мухлисони гӯштини миллиро ки дар ноҳия ба ин риштаи варзиш таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир менамоянд, болида гардониданд.